дар 85 муассисаи таълимии ноҳияи Данғара 48531 хонанда ба таҳсил фаро гирифта шуданд. дар озмуни дарёфти стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва стипендияи раиси ноҳия барои соли таҳсили 2024-2025 зиёда аз 260 давталаб аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ иштирок намуда маҳорати худро санҷидаанд. имсол барои дарёфти стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Данғара 66 ҷой муқаррар гардидааст ки ҳайати ҳакамон бо таъмини шаффофият дар муҳлати муқаррар гардида кӯшиш менамояд ғолибонро муайян намояд. Салоҳиддини Неъмат бо тафсилоти бештари мавзӯъ. дастгириву ғамхории насли наврасу ҷавон яке аз самтҳои муҳими сиёсати давлатӣ ба шумор меравад. ҳамин аст ки барои дониш андӯхтану соҳибкасб гардидани қишри ояндадори ҷомеа кулли имкониятҳои мусоид фароҳам оварда шуда баробари дигар соҳаҳо ба соҳаи ҷавонон низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. дар баробари дигар дастгириҳои наврасону ҷавонон яке аз роҳҳои ҳавасмандгардонӣ ва дастгирии иҷтимоии ҷавонон ин таъсиси стипендияи президентӣ барои хонандагони мактабҳо ва донишҷӯён аст ки бо мақсади фаъолгардонии насли ҷавони кишвар ва дастгирии шахсони болаёқат бо назардошти вазъи иқтисоди миллӣ тайёр намудани мутахассисон бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 26 феврали соли 1998 таъсис ёфтааст. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 2 ноҳияи Данғара озмун барои дарёфти стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли хониши 2024-2025 баргузор гардид. намояндагон аз Кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, раёсати ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон ва масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия вобаста ба тартиби баргузории озмун маълумот дода иброз доштанд ки барои дар сатҳи баланди ташкилӣ ва шаффоф доир шудани озмуни мазкур ҳама шароитҳои лозима фароҳам мебошад. дар озмуни мазкур муҳассилини муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ иштирок намуда тариқи тестӣ аз рӯи якчанд фан имтиҳон супориданд. тибқи иттилоъ дар ноҳияи Данғара 85 адад муассисаҳои таълимӣ аз ҷумла 72 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 9 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ, 1 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ, 1 гимназияи ҷумҳуриявӣ, 1 литсеи таъмили техникӣ ба номи Афлотун ва 1 мактаби президентӣ барои кӯдакони болаёқат бо фарогирии 48531 нафар хонанда фаъолият менамоянд. дар озмуни имрӯза 263 нафар давталабон аз ин муассисаҳо ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод намуданд. тибқи низомнома 188 нафарашон барои иштирок иҷозат гирифта дониши худро санҷиданд. имрӯзҳо таваҷҷӯҳи хонандагон ба стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ниҳоят зиёд шудааст ва мо бо комиссияи аттестатсионӣ ҳамаи шахсҳое ки бо таври хаттӣ бо арза ба мо пешниҳод карданд ва мо дар доираи комиссияи ваколатдори соҳа баррасӣ намудем ва он шахсоне ки пурра ба баҳои 5 яъне ки ба баҳои аъло таҳсил мекунанд ба озмуни стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон роҳхат додем. хонандагон аз таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пайвастаи давлату ҳукумати кишвар ба хусус пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори миннатдорӣ намуда ваъда доданд ки ҳамчун ворисони арзандаи ниёгони шарафманди хеш баҳри пешрафту шукуфоии тоҷикистони азиз садоқатмандона хизмат менамоянд. дар озмуни дарёфти стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон миёни муассилини муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбии ноҳияи Данғара 66 ҷой муқаррар гардидааст ки ҳайати ҳакамон бо таъмини шаффофият дар муҳлати муқаррар гардида кӯшиш менамоянд ғолибонро муайян намоянд. Салоҳиддини Неъмат, ноҳияи Данғара, Хабар.